салом дӯстон, гапҳои асосии имрӯз албатта ки дар бораи натиҷаи бозиҳои топ-дастҳо хоҳанд буд. Дар топ-5 мусобиқаҳои футболи аврупои бозиҳои даври навбатӣ баргузор гардиданд ки дар он натиҷаи сенсатсиониам дида мешавад. биёед аввал шумо лайки қиматбоҳои худро гузоред, баъд аз ин мо сар мекунем. дӯстон, якшанбеи моҳи март чашми тамоми футболи аврупо ба Манчестер нигаронида шудааст. дербии маҳаллӣ на танҳо дар Англия, балки дар ҷаҳонам яке аз рақобатҳои асосӣ мебошад. охирин навбати Ман Сити ва Манчестер Юнайтед дар варзишгоҳи Этихад мегузарад. дар даври аввали мавсим шогирдони Гвардиола дар меҳмонӣ шогирдони Тенхагро саркӯб карда бо ҳисоби 3-0 ғолиб баромаданд. МЮ охирон бор дар Этихад соли 2021 ғолиб омада буд. ман ба дастаи Тенхаг он қадар бовар надорам. аз ин лиҳоз прогнози ман дар ин бозӣ ғалабаи Манчестер Сити ҷамъи тотал болши 3.5 бо коэффициенти 2.07. барои бозам шавқовартар шудани ин бозӣ дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. дар менӯи асосии барнома ба аксия даромада дар ставка без риска ба ғалаба ва ё мусовии дилхуд даста то $50, яъне то 500 сомонӣ натарзида ставка кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. барои ин ба лични кабинет ворид шуда участия в аксияхро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. аммо бародарон, донед ки он ҷо ҷои пулкоркунӣ ҳамавақта нест. бозӣ кунед, вале одат накунед. аввал аз Челси шурӯъ мекунем. ин дастаи дуюми лондонии Почеттино то ҳол барои ишғоли зинаи даҳум мубориза мебарад. баъди он ки бо Брентфорд дар сафар мусовӣ намуд, акнун аз миёнаи ҷадвал Челсиро фақат 2 хол ҷудо мекунад. Вулс 38 хол дораду, Челси бошад 36 хол. вале пеш аз ин ҳангоми бозӣ бо худи Вулверхэмптон танҳо 1 хол барои расидан ба маркази экватори ҷадвал монда буд ки Челси аз худи гургон шикаст хӯрд. дар бозии зидди Брентфорд ҳам шикасти навбатӣ наздик буд, вале голи Дисаси дар дақиқаи 83 дигарбора ба Почеттино ҷон бахшид. вале охири кор агар чунин хел наҷотёбиҳо барои 1 хол бошад, Челси охири мавсим ҳатто метавонад 15-ум шавад. дар мавриди натиҷаҳои Почеттино ки даста ҳатто дар дақиқаҳои иловагӣ ҳам метавонист гол занад, чунин бояд гуфт: Палмер, Стерлинг ва Галахер имконияти ба миён омада аз зарбаи ҷаримавии 22-метраро дар охир ҷазир карданд. хулосаи гап ин ки бозингарони асосиам вақти баровардани қарори ниҳоӣ ба худ монанд нестанд ва ин маънои онро дорад ки Почеттино дар мавсими аввал наметавонад киро дар куҷо истифода барад. ба ин мардак вақти бештар лозим аст то ки дастаро бештар омӯзад, вале ба Челси бошад 2 мавсим мешавад ки ҷоиза сахт лозим аст. дар қисмати шимолии Лондон бошад мотори Вернер яке ба кор даромаду аввалин голи худро баъди камбек ба Лондон истиқбол гирифт. дар бозии мазкур зидди лондониҳои дигар дастааш Тоттенхем дар давоми чанд дақиқа рафти бозиро зидди Пелас дигар карда тавонист. то дақиқаи 59 Кристал Пелас пешсафӣ дар ихтиёр дошт, вале баъди он ки Вернер дар дақиқаи 78 голи ҷавобӣ зад, шогирдони Пастегаглу ҳам дигар шуданд ва ба голзанӣ сар карданд. голҳои Сону Ромеро ахиран пирӯзии Тоттенхемро бо ҳисоби 3-1 таъмин намуда, ин тим дар ҷадвал бо камбудии 5 хола аз Вилла дар зинаи панҷум қарор дорад. барои Ливерпул бошад дар даври гузашта Дарвин Нюнес 3 холи муҳимтаринро дар пойгаи қаҳрамонӣ таъмин сохт. зиёд бозиҳое буданд ки ин мавсим ва мавсимҳои пешин бачаҳои клуб дар сониҳаҳои охир 3 хол ба каф мекарданд. баъди голи ягона дар дақиқаи 99 табиист ки ба Нюнес унвони шоҳӣ дода мешавад, зеро бозингари уругваӣ аз захира ба майдон баромаду кори хирсро тамом кард. баъди ин пирӯзӣ ниҳоят муҳим Ливерпул бо 63 хол аз таъқибгарони асосии Ман Сити ва Арсенал 4 холию 5 холӣ пеш шуд. вале ин дастаҳо бозиҳои худро дар ин ҳафта ҳоло баргузор накардаанд. хуб мешавад ки агар Сити ақаллан як бор мусовӣ кунад, зеро хатари ҳарсола дар пойгаи қаҳрамони маъз ҳамин дастаи кали зирак аст. вале бо чунин ҷароҳату проблемаҳо чемпион шудани клуб худ афсона аст ва ба афсона ин замон кам нафарон бовар доранд. хубии кор дар Италия ин зиндашавии Рома бо легендаи худ Дероси мебошад. дастаи Рими ба омадани нафари худӣ ба садри роҳбарӣ дар 7 бозии ахир танҳо як бохт дар серия А дорад ва он ҳам зидди Интер буд. дар дигар мавридҳо Рома фақат ғалаба карда бо ин гуфтанӣ аст ки гургони Рими то ҳол зиндаву саломатанд. ин дафъа Рома дар сафар Монсаи Галляниро бо ҳисоби бузурги 4-1 саркӯб кард. голҳои Пелегрини, Лукаку, Дибала ва Передес голи ягонаи Карбониро тамоман ба фаромӯшӣ бурданд.
дар ҷадвал ҳам Рома майда боло меравад ва акнун аз Болонияи зинаи чорум римиҳоро танҳо 2 хол ҷудо мекунад. Агар чунин бозии Рома бошад, метавонем гуфтан ки аз мавсими нав Рома дар Лигаи Чемпионҳо садо баланд мекунад. Дӯстон, Лисая ставка канале ҳаст ки прогнозҳои ройгон медиҳад ва бисёре аз онҳо дар ҳақиқатан мегузарад. Бинобар ин, агар шумо хоҳед ки аз прогнозҳои ӯ каме пул кор кунед, то ссилкаи телеграм канали ӯро ман дар описанияи ин видео мегузорам. дар MLS Интер Майами Месси ҳарифи навбатиаш Орландо Ситиро несту нобуд кард. пирӯзӣ бо ҳисоби 5-0 ки иборат аз дубли Лео ва дуҷамиду дар иҷрои Суарес буд. хотири ҳамагонро хуш кард. хулас ки дар варзишгоҳи Чез гапзани асосии дастаи Месси буд ва суханони дигарон фақат аз паси бозингарони собиқи Барса мебаромад. ногуфта намонад ки муаллифи як голи дигар ғайр аз Месси ва Суарес Тейлор гардид. агар кори Месси дар MLS аз аввали мавсим соз шудагӣ бошад, тасаввур кунед ки дар охир ӯ боз даъвогари асосӣ ба ҷоизаи инфиродӣ мешавад. дастаи собиқи Роналдо бошад баъди рақобат зидди Валенсия оғӯштаи норӯзигиву ҷанҷол шуд ва кулли чиз ҳама аз барои қарори доварон ба миён омад. голзани асосии Реал Беллингем бошад доварро тамоман девона бароварду қарорашро нол кард. ҳамаи ҷанҷол чӣ тавре медонем вақти ҳисоби 2-2 ва бекор кардани Беллингем сар зад. Реал Мадрид ҳам баъди ин қазия ором наистода расман чунин ариза баён кард. қарори довар Хилмансамо монеаи пирӯзии Реал зидди Валенсия дар Месталия гардид. вақти ҳисоби 2-2 дар сониҳаи охир Браҳим ирсол анҷом дод ва Беллингем ҳисобро 2-3 кард, вале довар ҳангоми дар ҳаво будани тӯб ҳуштак кашид ва аз анҷоми бозӣ хабар дод. пешсафи лига ба гирифтани 3 хол наздик буд, замоне ки баъди ҳисоби 2-0 чунин корнамои бузург дар сафар нишон дод, вале чӣ тавре медонем, кори доварон дар Испания на ҳама вақт арзандаи таъриф аст. хулоса ин қазия ки Реалро аз 2 хол маҳрум кард, нав сар шуду Перес онро ин хел хапудам намемонад. Жирона бошад бо як бозӣ дар эҳтиёт метавонад дар ҷадвал то андозаи 3 хол ба дастаи Дон Карло наздик шавад. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.